Салом алейкум. Хуб ҳастед, ака? Саломатон, зодрӯзо муборак. Аниқ де, молодец. Худотон нағз, ака? Зиндагиатон соз? Дер нашудастми? Тин боша. Ана. Гузашт даври камера. Қанзане, қанзане. Бисмиллоҳи раҳмони. Соҳиба шумо будед, а? Он бед не? Кам дед ман навакун да калем зидед. Пеш гузаред. Бисмилла. Ассалому алайкум. Ана, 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 э, Амиршо, корон нағзми? Коротон нағзми? Шумо нағз, худатон нағзми? Зиндагиро созми? Коротон нағзми? Пеш. Не, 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 не. Пешоне чо каред? Нозу неъматоша, баракаташа, саодати рӯзғора аз хонадон дур накунад Парвардигори меҳрубон. Ҳамин рӯзи зодрӯзатон ҳама вақт даст боло, сар боло, зафарманд, саодатманд, ҳама вақт ҳамин номбардори водии Зарафшону кулли Тоҷикистон бошад, мо ифтихор кунем. Аллоҳу акбар, зинда бошад, ака. Худотон аст ҳама тин. Шумо намира коротон як қанзане. Шумо нағз, ака? Ҳоли бегиред, бегиред. 2003 бошед, ака. Ҳоли тамоми муваффақияту музаффарият дар пеш. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Шукри Парвардигор, дар атрофи паҳлавонону аспсаворони водии Зарафшон камакакам агар қадру қимат пайдо кардем, ман фикр мекунам, имрӯз арзанда аст, ки мо яке аз паҳлавонони номдори водии Зарафшон, оне ки мухлисони бешумор дорад, аз деҳаи Ёрӣ, Боймуродов Гулмуҳаммад паҳлавон, имрӯз наздашон омадем. Ва ногуфта намонам, ки имрӯз зодрӯз доранд. Ана ҳамин 19 ноябри соли 1983 ба дунё омадаву то ба имрӯз бузкашӣ карда омадаву номи деҳаи Ёриро дар баландгӯякҳои водии Зарафшон маҷбур кардагӣ ҳастанд, ки баланд шавад, ҳамин инсон ҳастанд. Мо барои шумо саодати рӯзғор, сари болову дасти боло, ҳамавақт сари баланд, забони гӯё, муваффақияту музаффариятҳои зиндагӣ, тамоми хушиҳову некиҳои ҳамин рӯзғор, ман ин умри дароз барои фарзандотон мо хоҳишманд ҳастем, орзу дорем, ки Парвардигор барои шумо насиб карда бошад. Ва рости гап, инсони беҳтарин ҳастед. Ин на аз рӯйгӯӣ аст, балки дар тамоми маъракаҳо, дар тамоми тӯйҳо, дар тамоми ҳамон маъракаҳои бузкашӣ аз ғайбатон паҳлавонҳо мегӯянд, аз ғайбатон аспдорон мегӯянд. Бигзор одамизод дар ҳамин дунё як бор ки омад, номи нек аз худ боқӣ гузорад. Мо, рости гап, сахт хурсанд ҳастем, ки имрӯз дар сари хони зодрӯзии шумо нишаставу барнома мекунем. Инҷо моро ҳамроҳӣ карданд мана Анушервон, соҳиби аспи Мужда, он аспе ки Гулмуҳаммад паҳлавон метозанд, ҷиянашон ҳастанд. Як ҷавон ташаккур. Мани фарзандаку ҷиянакошон, мани паҳлавони оянда дар барашон шитем. Фарзанди хурдетонам, ба фикрам, Меҳрдод. Худо хоҳад, мо дар оянда, ҳамон вақте ки мӯсафед мешавем, риш дар банди дил мезанем, фарзандони мо кори моро давом додаву наворбардориҳо мекунанд, умед дорем, ки аз Меҳрдод паҳлавон муаррифӣ карда бошанд. Ана Амиршоҳ паҳлавон, яке аз паҳлавонои забардаст дар оянда дар симояшон мебинам, зеро ки бениҳоят як ҳунарнамоиҳои хуб, як дар соҳаи паҳлавонӣ, бовар кунед, ҳама ҳар чизро сарфаҳм намеравад. Хелоҳо нозукиҳои зиёду зиёде ҳаст, ки пешорӯи экран агар гӯем, шояд ба иззати нафси касе мерасем, ба хотири касеро ношод мегардонем. Аммо ман дар симои ҳамин паҳлавон як ояндадор, як инсоне ки номбардори водии Зарафшонро мебинам, иншоаллоҳ. Сулаймон паҳлавон чандин маротибаҳо маъра кардагӣ ҳастанд, шогирдои Гулмуҳаммад паҳлавон ҳастанд. Инҷо бо доираи дӯстон нишастагӣ ҳастем. Акои Абдурасул аз деҳаи Ёрӣ моро ҳамроҳӣ карданд. Ва ман як ҷаҳон ташаккур мехондам, акои Гулмуҳаммад, ки моро меҳмон пазируфтед. Зинда бошед, сарбаланд бошед, кам нашавед. Ман фикр мекунам, каму камбудиҳои барномаҳои моро дар зери комментария дарҷ кунед, то мо рӯз аз рӯз ислоҳ гардем. Ва як чизро ногуфта намонам, ки аз ҳамин навори акои Гулмуҳаммад истифода бурда, ки 2 рӯз аз ин пеш зодрӯзи худи ман буд, шахсан аз тамоми он инсонҳое, ки дар ватсапҳо, дар комментарияҳо аз чор гӯшаву канори Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бурун аз он навис-нависҳо карданду мо вақт накардем, ки ба якояки онҳо ҷавоб дода бошем, ман сари таъзим фуруд мебиёрам. Ҳар он инсоне, ки морову ҳамин нишастагон, инсонҳои нишастаро ҳурмату эҳтиром кард, Парвардигор ҳурмату эҳтиромаш кунад. Як ҷаҳон ташаккур. Акои Анушервон, ҳамин бисёриҳо меноланд, ки паҳлавонро розӣ кардан қаим барои асп сувор кардан. Шумо чӣ хел муяссар шуд, ки аки Гулмуҳаммада шумо да аспатон сувор кардед? Я ду бор маъра карданам, ба фикрам, чӣ хел муяссар шуд? Ҳозир баъд ин кас гуфтанд, ки мо нақша дорем, шумоам кам кам болои асп сувор шудаю. Паҳлавонӣ мекунед, худо хоҳад гуфта. Мо интизор, мо тарафдор, мо мухлиси паҳлавони нав, мо мухлиси оне, ки номи диёру ватана сабабгор мешавад, ки дар баландгӯяк эълон кунанд. Вай фарқ надорад, кӣ бошад, кӣ набошад. Ба ҳамин хотир барои шумо дар ҳамин ҷода муваффақияту музаффарият. Аспатон беҳтарин асп аст, бовар кунед, ман мухлиси аспатонам ҳастам. Ман аки Гулмуҳаммад, ба фикрам, як ду бор марраям кардан ё не кардан, асп бо номи Мужда гуфта эълонам кардем. Ва ногуфта намонад, ки шумо аз он яке аз асппарварони навкоре ҳастед, ки аллакай дар ҳамин рӯзҳо дар бари мо ҳастед, дар тамоми ҷабҳаҳо. Ман аз шумо миннатдор ҳастам. Худо хоҳад, ин хизматҳои шумо мо фаромӯш намекунем. Худо мегӯем шабу рӯз, ки аспатон ҳама вақт муваффақу музаффар бошад, ки мо хизматаша кунем, мо хизматаша кунем. Анакун шумо саволи конкретӣ ҳамин, ки шумо чӣ хел акои Гулмуҳаммадро розӣ кардед, ки болои аспи шумо савор шаванд? Ассалому алайкум, аҳли нишаст. Тавозу рӯзатон табрик. Тағо мешаванд, меянд, гунаҳгор нашинуну қандашону хӯранд. Хохад сухан кирем, сухана нашикастан, сор шудан аспат. Ҳакм, Худоро шукр, соғ саломат омдем, бо хизматишон ба ҳастем. Ҳамон рӯзе, ки паҳлавони зӯр мешавад, писарчашон асп гирам мешинад ми? Худо насиб карда бошад, иншоалло. Акои Гулмуҳаммад, ман медонам, шумо одами камгап, шумо як одами хоксор, одами беҳтарин, не ки ман мухлисатон. Худатон озод ҳис кунед, шумо имрӯз шоҳи мана ҳамин давра, фаҳмидед, шоҳи ҳамин давра. Гуфтам, ки зодрӯз доред, умратонро Парвардигор дароз кунад, ҳамун рӯз барои мо насиб кунад, ки дар даври пиретон ришатон дар банди дилатон задагӣ, боз як маротибаи дигар омадаву аз муваффақияту музаффарияти ҳамин шогирдотон мо аз шумо пурсон шавем. Ако, ман боварии комил дорам, ки бисёр одамҳо дар водии Зарафшон ҳастанд, ки қоил гаштагӣ ҳастанд ба одобу услуби шумо, ба рафтору кирдори шумо дар даруни давраҳо. Боре ҳам овози баланди шуморо надидем, боре ҳам бо касе мушбагиребон шудани шуморо ман надидам. Аз вай пеш карда бошед, ман хабарам нест. Ако, зинда бошед. Ман мехостам камакак дар бораи кай паҳлавон шудан, кай якум солим кардан ва устоди шумо кӣ буданаш камакак суҳбат мекардед. Худатон, ако, озод ҳис кунед, мо дар хизмати шумо ҳама вақт. Зинда бошед. Салому алайкум. Солҳои 2013 буд, ки ака Ғафурам асп доштан, як торқи қашқаяк. Ака Ғафур ба ҳамин гита рафта будам, вай ба зиди ба якум солибам ҳамин аспа ака Ғафур кард, ҳамонҷа парофтам. Номи асп чӣ буд? Ном надошта, торуқ будам. Чӣ парофта будед? Ҳамҷа 100 сум пул парофтам, зиди ба улоқи калон буд. Баъд гашта инҷо омадим, мако будам, хеле парофтем. Баъд сони бо вай шуд, қизил чи майката ба майката рафтим, аспаи калхочон овардам ва аз ҳама аспаам тохтам, ба ҳамис ки бомда рафтам. 2003 буд? Не, 2013. 2013. Кадом маррӣ кардагитон барои шумо хотирмонтар буд, хотирмон? Хотирам пештар давраи улоқ ман рафтам, холхол намеомдам, дута сета парофтам, намегитам. Аз шумо болоям паҳлавон будам, ягон пуштотон, падар, бобо, гузаштаҳо? Аком метохтам. Акотон номашон чӣ? Ғафур, Ғафур паҳлавон. Ҳозир ҳастанд охир? Бас кард. Ҳозирам асп дорам? Аз асп дорам ҳозир. Кадом аспо аз дасти худатон гузаштаги шумо? Аспаи ман мол сор шуда тамом, ҳамин ба қишлоқ, водиам Зарафшон, томи киштуд ка сор шуд, аспаи ман сор шуд. Аспи ман сор Ҳалим буд, киштуд, унам тохтам. Ҳалим бачаем ки Мирзо? Мирзо Малим. Писариам кард. Ҳаваям метохтам, гашта буи кошонаям метохтам. На Билол буд, Турсун гитига ҳозир. Ҳозир я ҳама аспи нав гирифтагӣ, ҳаваям ҳозир метозед? Ҳаваям метозам, улоқи ёл якта парофтам. Номаш чи ҳавая? Номаша намедонам, напурсигам нест номаша. Улоқи ва сорама кита баромдам, ду карат аз тагру рафту вай шуд. Тақдир накард. Тақдир накард. Ҳамин марра кардан аз қувват вобаста ё аз чаққонӣ вобаста, ё худаш худо тӯғрӣ мекунад, нохост мешавад, чӣ хелӣ? Акун шумо бақувват бошиду, агар асп вай накунад, қий. Мисол, як дам медоред, ду дам медоред, қий. Не, агар аспам нағ бошаду, мисол, пагунам бошад, монда меред. Ҳозир шумо имрӯз, ба фикрам, 41 даромадед? 41. 41 даромадед. Аз рӯи фикри шумо, то ба кадом синну сол паҳлавонӣ мезебад, мақсад, шавқ метиҳад, ҳавасманд мешавед, ки болои асп сувор шавед, ё ҳолиам ҳаст? Ҳолиам ҳаст. Хело майда майда кун, банди адира мегирам. Зинда бошед, зинда бошед, кам нашавед. Дар оянда чӣ нақшаҳо доред? Фарзандотонро мехоҳед, ки паҳлавон шаванд ё дидед, санҷидед, рӯҳафтода шудед, бас? Не, бояд он бо касби неҷа хор намекард, гисм буром негисия сета. Орзу доред охе? Худо хоҳад. Иншоалло. Дар даруни аспое, ки ҳозир метозед, кадомаш барои шумо маъқул, гапгир? Ман бояд Саймуродам метохтам, аспи нағ буд, мисол. Бо мани хеле аспи ҷанамам нағ, мисол, бо мани аспи зилиам метохтам, аспи нағ буд. Аспи нағ, се, чор, панҷ аспам нағ буд. Метохтем. Соли ҳама калонтарини гирифтагиатон кадом соли? Тоям гирифтам, мошинам гирифтам. Той, мошин гирифтед? Мисол, мулоқиёр бигирифтам. Мошин чӣ хеле гирифтед? Мошин ва Волга буд, суҷина ба парафта буд. Чо кардед мошин? Соҳиби бахш рафта буд ва газ 24 мешуд. Газ 24 ба парафта буд. Моғонам мошина овар парафта ҳамҷа. Дуна пилла ба қай қӯш кардам. Ялби мардум не гул гуфтан, ялбаш не бача. Куҷо омада ба ҳам сар кашта шуд, гашта аз ям. Киҳо ба ҳавас мекунед тохтанаш? Сулаймон, мани Амиршоҳ, ино ба. Ман дар назар дорам, ки паҳлавоне, ки шумо ҳавас мекунед, ку мисол номаш буромдагӣ, хай, ино шогирдои шумо, ино ино оянда худохоҳ хизматошонро мекунем, ино иншоалло паҳлавонои зӯр, номбардори ёрӣ иншоаллоҳ мешаванд, ин чиз аниқ. Аммо ман дар назар дорам, ки мисол паҳлавонои пештара кия мухлисӣ мекардед шумо, да ки зӯр дар назари шумо? Паҳлавоне, мисол, калономе? Паҳлавоне, мисол, бои Маҳмадназар ино буданд, Давлат Полвон, Муродқул Полвон, мани акаи Ғафур, мани акаи Абубакр, ино метохтам. Мисол, хеле майдик будам, ман кӯкунам, ино давда мегаштам до дунола. Ман тохтан хеле фармонам, ман мисол маъқул, мисол, ҳамин тохтанашам, мисол, мани Ишон, мани ба Мавлони, мани Панҷиките. Ҳам мисол маъқул буд тохтанаш. Мавлон паҳлавони шаҳр? Шаҳр. Хеле ҳаваям ман, мисол, нав ман буромдаги, хеле ёрдам мекард, мисол, ман ба ҳаваям Мавлон паҳлавон дар истиқбол. Ягон бор дар ин дуни бузкашиҳо шумоам моҷаро мекунед ваво ё фақат ором? Не, ман ягон кас ба корам, мисол. Ягон бор хел ҳолат шудагӣ? Нашуда. Яку 3 соат улоқ мешавад, яку ҷанг ҷанҷол, мисол, сибаб маъни надорад, ару тар. Надорад. Касе ки зур бошад, мегирад, рафт. Ягон ҳолате шудагӣ ҳаст, ки ягон касе шумо ранҷонидеду ноҳақ будед, имрӯз мехоҳед, ки дар пеши навор бахшиш пурсида бошед? Ман никита чанд сол будам, то ҳозир ягон касо нестам наранҷондагам. Як сабаб монда, як кортам накардагам, мисол, ягон ваям накардагам. Ҳолате шудагӣ аст, ки ягон кас аспаша пешниҳод кардагӣ, шиштагӣ нестед, ягон ба ягон сабаб? Мисол мешавам, гуфтам, мисол, хеле мардумам, мисол, фириб кардам, соб мешавам, баъд гуфтам, ғайр шуд. Нашуда, тақдир накард. Тақдир накард. Аспам пеш мол буд, ҳашта даҳ асп очурад меомад. Анако ҳамин шумо барое ки мардум ман ин паҳлавонои нава дуруст дарк кунанд, камакак шарҳ диҳед. Бигзор номашонро нагӯед, номи аспашонро шумо нагӯед. Ҳамин сабаби нашиштани паҳлавон дар чи? Бисёри ман рости гап, дар ҳамин масъала камакакам бошад тарафи паҳлавон. Чӣ ба ҳаме вай шитан намешавад, ҳаме вай аз таби дил? Хай, бечорико гита мебиёд, ако хай сор мешавад, мегӯед, баъди асп мегӯед, мисол, бечорико ниёка мешинад, ячо улоқ тамом мешавад, тақдир намекунад. Вай авваланги аспи шиштагиатона маърам накарда фуред, вай хафа мешавад. Хафа мешавад, мисол. Ҳаст паҳлавоное, ки дар худомо мебинед, ман кия дар назар дорам, манам ки Муҳаммад Саид, машҳур паҳлавон, Давлат паҳлавон ҳастанд дар атроф, бачаҳое, ки ҳамин касе сухан кунад, сухани ҳавай шикастан наметавонад, аз ҳисобе ки боз фикр накунад, ки аллакай дар киру ғурур дода шуду боз аллакай асп намешинад, гуфтанҳо нашавад, гуфта сухани ҳамон мардакое намешикананде. Ҳамоно бо шумо чӣ маслиҳат додани? Ҳамин чӣ хел асп пешаш бурод шиштан гирифтанаш дар кор ё ин ки роҳу равишашо ёфта хафа шаванам, не гуфтанаш дар кор? Чӣ маслиҳати шумо барои мо лозим асосаш? Не гӯед, хафа мешавад. Не нагӯед, чӣ мешавад? Худатон маиб мешавед. Ҳамон асп мумкин гапа намегирад. Ҳамона чӣ хел кунад, ки ҳамту кунад, ки шумо мана уже таҷрибаетон қариб, худо хоҳад, стажи кориятон ба поён расида истода, шаб саҳар гуфтем ку аллакай пенсия мебуред, нафақа. Ҳамоно бо шумо маслиҳат диҳед, ки ҳо конкретно рӯи рост гӯд соҳиби аспа, ки ин ҷораи ман тӯёр намегирад, намешинад, гӯд, ва соҳиби асп хафа мешавад, ё ин ки ягон роҳу равишаш ҳастми гурехтана? Як гурехта намешуд, хай бо як ҳаракат карда сор шуду як фурида бо думоқам чоқ мешад. Бо ин дафъа бо биёра чӣ мешавад боз? Худаш як боло кунад, гӯяд, ин масалан ман қӯш негӯед. Зинда бошед, зинда бошед, кам нашавед. Боз як маротибаи дигар зодрӯзатонро муборакбод мекунам. Худованд кунад, ки умри дароз бинед, Парвардигор кунад, ки ҳоле марраҳои калон дар пеш бошаду мо ҳам мухлисӣ кунем, ҳам хизмат кунем, ҳам ифтихор кунем, ки як акои мо аз деҳаи Ёрӣ, акои Гулмуҳаммад, маъра кардан имрӯз гуфта кафкӯбӣ кунем. Зиндаву саломат бошед. Ба ғайр аз ман ин бародарое, ки мана Анушервону Амиршою аки Сулаймон, бо ягон нафар шогирди дигар доред ё не? Шогирд ҳа, инҷа Дамирам ҳаст, мисол, шогирд. Се ҳамино ҳурмат мекунам бечору, мисол, куҷо бинам, мисол, салому алейк, пурсупос. Хай, набошад, ҳаминои дуо дода меистед. Як ҷаҳон ташаккур, кам нашавед, ки моя қабул кардед, дар барномаи мо иштирок кардед. Ҳамаи ҳамин чизҳо як хотира аст. Шояд ки бисёриҳо дар ҳамон назар ҳастанд, ки дар баъзе барномаҳо гапа дароз мекунӣ, ин мекунӣ, вай мекунӣ. Як рӯз не, як рӯз на ман ҳастам, на аки Гулмуҳаммад ҳастам, на шумо ҳастед, на ягон инсоне, ки ҳозир дар ҳамин дунё ҳаст. Кафолат медиҳам, баъд аз 150 сол ҳеҷ кас нест. Ба ҳамин хотир ин як хотирае ҳаст, ин як наворҳо, як хотирот барои наберу абераҳои мо, ки аст, мо боқӣ мегузорем. Як ҷаҳон ташаккур, ки бо мо ҳастед. Ҳатман ман шуморо дар зери комментария бо гулдастаҳои табрикотӣ акои Гулмуҳаммадро пешвоз гирифтанҳотонро ман интизор ҳастам ва ман ҳаракат мекунам, мана ҷиянакошону худашон ҳатман дар омада барои шумо ҷавоб хоҳанд дод. Зиндаву саломат бошед. Як ҷаҳон ташаккур, ки бо мо ҳастед. Муваффақияту музаффарият насиби тамоми паҳлавонони водии Зарафшон ва кулли Тоҷикистон аст. Мо мехоҳем парчами Тоҷикистонро дар тамоми гӯшаву канорҳои дунё дида бошем. Тоҷикистон ба пеш! Як ҷаҳон ташаккур. Бача, я свор карда гиред, аввал спокойно будагин. Кичине сигар кун. Қадаш нормально. Вой, тарсам. Асп бо номи Мужда аст. Парвардигор кунад, ки ман, бовар кунед, аз сидқ мегӯм, рости гап, гап дар сари барномаву гап дар сари чизи дигаре нест. Худо мегӯм, ки ҳамин аспҳои нави водии Зарафшон, паҳлавонои нави водии Зарафшон, паҳлавонҳои номдору умуман ҳар як инсоне, ки Худо мегӯяд, дар замири дилаш ҳар чӣ хоҳад буд, Парвардигори ман расонад ба ҳамон мақсуд. Мо Худо мегӯем, ки ана ҳамин соҳибони ҳамин асп моя ҳурмату эҳтиром карданд, бародар мешуморанд ва ҳам Худо мегӯянд, ки ҳамин аспҳо муваффақ шавад. Мо ҳам дар ҳамон омини ҳамонҳо ҳамроҳ ҳастем. Омин, Аллоҳу акбар. Як ҷаҳон ташаккур ба ҳаматон барои ҳурмату эҳтиром. Ин асп, бовар кунед, як ҳайвони хела ба хосияте аст, ки то бас гуфтан аст. Зинда бошед. Ҷанваре бинед, бо қан занад, қан занад. Диде, дар як муддати кӯтоҳ аллакай марраҳо кардаю маҷбур кардагӣ аст, вазифадор кардагӣ аст, водор кардагӣ аст, ки номи Ёрӣ дар микрофонҳои ҳар гӯшаву канори шаҳри Панҷакент баланд гирифта шавад. Ин яке аз ифтихорҳои мо аст, бовар кунед. Аҷанвар, хандатазан. Эй, шинед, як давонда бетини мошин бо намезанад. Рафтем кини, ҷанвар. Поворотникош нақс кор мекунад ми? Гури, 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 чуп, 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 чуп. Поворотникош, ручникош, колодкаҳош, газаш, коробкеш, мотораш ба гарантия. Муваффақият. Ҳазор раҳмат. Бовар кунед, молатон насиб кунад. Худо умрашату умри шумоам дароз кунад. Беҳтарин мол. Вай, рости гап, ҳоле бисёр одам мегӯяд: натарсед, э, натарсед, камерачи не задни ходашон наскор кунад. Ҳоле бисёр одам мегӯяд, ки ту ҳамин кора чӣ кор мекунӣ, ҳамин камерата гирифта гард мегӯяду. Ҷавоб барои ҳама одамо аст, ки ҳоле мо, худо хоҳад, ин рӯзаш мерасад, ки асп мехарем, иншоаллоҳи раббил оламин. Дуо дода истед. Аммо як чандин ҳамин аспое, ки як як медавонем, ҳамаш гапгир нест, ҳамаш вай нест. Насиб кунад, насиб кунад. Раҳмат, зинда бошед. Як ҷаҳон ташаккур. Кани, кадом палвон сувор мешад ин ба бе худ? Шуд, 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 шуд. Айна доштан меорам. Худашон медоранд. Доштам. Асп бо номи Мужда, қандата хур. Чанд сола аст? 12 будам. Асп 12 сола, таҷриба дорад, эҳтиёт шавед. Номатон чӣ? Меҳрон паҳлавон. Ин кисам номашон Меҳрон? Ҳама бачаҳо номаш Меҳрон аст. Меҳрдод. Мевар, Меҳдод, Меҳрон. Зинда. Асар шаван. Асп мефаҳмадам, бачи майди сувор шавад ага. Вай кунед, як бор стоп дед инҷа бед. Вай ануш хес кунед, сувор шавед, сурат гирад. Э, сувор шавед, сувор шавед, э, сувор шавед. Шикор намекунад, ин мефаҳмад. Э, сувор шавед, э, сувор шавед, гапа кам кунед. Э, инҷа сувор. Ман намедавам. На давона, шумо ягон кас вай давонда мешавад чи на? Шинед. Ман сурат гирам шумо. Аспи Мужда, як бор история тамом монед. Ин кисам блогерча? Блогер ин ки. Ина доред бай додарҷон, нағалтонед, меромша, ки бо даболе блогер намонед. Пой узанги бимонед. Бе узанги хес кунед, сувор шавед. Я пой узанги бимонед. Поя, поя, поя. А, хес кунед, нағеҷад поштон, ана лиҷа ҷилова доред, анам лиҷома. Сурат гирами, видео гирами. Якум бор асп шитосед ми? Эҳсон паҳлавон якумин маротиба аспи Мужди ёрия шитагӣ. Тормозош кор мекунад, ина натарсед, зиёд нашавед. Хоб, сахт накашед, асп нарас гуфтоз, сус кун гуфтоз. Не ва гам мезанад, гӯш каран кор де. Сурат гираматона. Ина ҳатман шумо историётон монед, фаҳмидед? Тахмин таваккал намонед, аспа монед, қамчи намонед, паҳлавон шавед. Ана Эҳсон паҳлавон, шогирди азиз, зиндаву муваффақ бошед, кам нашавед. Ана соҳиби асп. Ин чандум асп будом, брат? Якум асп. Э, қанзани аспи зӯр ёфта гирифтагед, худо додаги одам будагед. Ва одамизод чандин та асп мегирад, барака намеёбад. Ин аспна. Ана. Номи шумо чӣ буд, паҳлавон? Меҳвар паҳлавон. Э, қанзанед, қанзанед. Шумо кадоматон паҳлавон мешавед кун? Э, молодец. Офарин. Асп бо номи Мужда. Инро нигоҳ кун. Аз ин япалештен, аз ин япалештен. А, худашон рост карданед. Шуд, шуд, шуд. Бало биден. Шуди такаба хам шавед, кини аз замин шумо мегиред, шумо барошта метиҳам. Кани, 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 кани. А, сусми? А, хам майла. Тамом, тамом, қабул.